ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Дӯстони азиз, бародарон ва хоҳарони гиромӣ, шабакаи Голос Мигранта мебошад. ба шабакаи мо хуш омадед. Дӯстони азиз, шумо аллакай медонед ки мо имрӯз дар масъалаи РВП гап мезанем. Мехостам қайд кунам, онҳое ки аллакай РВП доранд бояд бидонанд ки онҳо чӣ плюсҳо, яъне чӣ бартариятҳо доранд ва ҳамчунин бояд огоҳ бошанд ки баъзе корҳое ҳаст ки агар беаҳамиятӣ кунанд, РВП-ашонро аннулӣ мекунанд. ва мо дар ҳамин масъала ҳам дар ҳамин видео гуфта мегузарем. ҳатман тамошо кунед. бисёр хуб мешавад агар ин наворо тариқи мессенҷерҳои имо, вайбер, ватсап ва ҳамчунин фейсбуку вконтакте ба ёру дӯстонатон падилисия мекардед. дӯстони азиз, чӣ тавре шумо аллакай огоҳ ҳастед, шабакаи Голос Мигранта ҳамеша ғамхори шумост ва ба хоҳиши шумо кофту коб намуда пайдо намудем он беҳтарин ширкатро ки бо мошинҳои наву замонавиашон 12 сол аст ки муҳоҷиронро ба сарҳади Қазоқистон бурда меорад. ман ба шумо тавсия медиҳам ки ҳатман занг занед. имрӯз дар бораи гирифтани РВП ба воситаи квота гап мезанем ва дар бораи ба воситаи ЗАГС гирифтани РВП дар видеои оянда бо як нафар аз дӯстонам ҳамсуҳбат мешавем ки он кас ба воситаи ЗАГС РВП гирифтааст ва аз таҷрибааш ба мо нақл карда метиҳад ва ҳамчунин оиди гирифтани ВНЖ, яъне вид на жительство, продлид намудани патент, яъне дароз намудани муҳлати патент барои 1 соли оянда бе гузаштани сарҳад дар оянда видеоҳо мекунем. барои ҳамаи наворҳои моро аввалин шуда тамошо кардан ҳатман дар шабакаи мо обуна шавед ва ҳамчунин ана ин зангуларо, яъне колоколчикро пахш намоед то ин ки шуморо аз наворҳои нави мо хабар бидиҳад. бисёри муҳоҷирон ба Русия барои кор ёфтан меоянд. баъзеҳояшон бошанд ҳам кор ва ҳам гирифтани шаҳрвандии Русия. муҳоҷир барои он ки дар Русия қонунӣ гаштугузор ё ин ки кор намояд, якчанд роҳҳояш вуҷуд дорад. якум, патент гирифтан. агар харҷаш, яъне расходашро ҳисоб кунем, тақрибан 20 000 то гирифтанаш ва 4500 рубли дар давоми 12 моҳ мешавад 54 000. бо он 20 000 пешина мешавад 74 000 рубл дар давоми 1 сол. биёед дуюм варианташро мебинем, яъне гирифтани РВП, разрешение на временное проживание. агар ба тоҷикӣ гӯем, иҷозаи иқомати муваққатӣ. РВП ин статусе аст ки соҳибаш метавонад муддати дароз дар ҳамон кишвар, масалан дар Русия зиндагӣ кунад ва баъдан ВНЖ гирад, яъне вид на жительство. РВП ин як штампи калоне мебошад ки дар шиносномаи хориҷии муҳоҷир зада мешавад. РВП 3 сол муҳлат дорад ва продлид карда намешавад. дар ҳамин муддат шумо бояд зуд барои гирифтани ВНЖ ариза пешниҳод намоед. ба диққат бошед, онҳое ки ба шумо пешниҳод мекунанд ки биё РВП-атонро продлид кунем, розӣ нашавед, чунки ин кори намешуданӣ аст ва он шахс ки ба шумо ин корро пешниҳод менамояд, ба қавли русҳо ин кас мошенник аст. ман ҳис карда истодам ки бисёриҳо бетоқат шуданд ки ман зудтар дар бораи чӣ гуна гирифтани РВП гап занам. хуб дӯстон, сабр кунед, ҳатман гап мезанем. биёед хубтараш аввал бубинем ки ҳамин РВП барои мо чӣ фоида дорад, яъне чӣ манфиатҳо дорад барои мо. аввал, имконияти зиндагӣ ва кор бе супурдани патент ба муҳлати 3 сол. дуюм, муҳоҷир ба ёрии тиббӣ бепул ҳуқуқ дорад ва ҳамчунин метавонад ба поликлиникаи ҷои истиқоматаш равад, масалан барои ягон шикоятҳо аз саломатӣ ба мисли дандон дард, шикоят аз пӯст, чашм дард, сардард. хулоса шумо медонед ки поликлиника барои чӣ мераванд. мақсад ки бепул ҳуқуқ дорад муроҷиат кунад. сеюм ин аст ки муҳоҷир маҷбур нест дар қувваҳои мусаллаҳи Русия адои хизмат кунад. чорум, муҳоҷир метавонад ИП кушояд. ИП ин индивидуальный предприниматель, ба тоҷикӣ гӯем соҳибкори инфиродӣ, ва ҳамчунин метавонад фирмаи худашро кушояд.
панҷум, барои даромаду баромади сарҳади Русия барои муҳоҷир махсус ҳуҷҷате медиҳанд, ки 3 сол бе ягон мушкилӣ сарҳадро гузаштан мегирад. вале муҳоҷир бояд як чизро хуб бидонад, ки бояд дар як сол 6 моҳ зиёд дар хориҷ набошад. масалан, агар ба Тоҷикистон равад, 5 моҳ пас гашта биёяд, чунки аз ин зиёд истоданаш ин сабаби аннулировать кардани РВП-аш мешавад. нигоҳ накарда ба ҳамаи ин хубиҳояш, РВП боз як-ду қоидаҳои нохуш ҳам дорад. якум ин ки муҳоҷир танҳо аз куҷое ки РВП гирифтааст, танҳо дар ҳамон ҷо ҳуқуқи кор карданро дорад. дуюмаш ин ки агар ягон чиз сабаб шаваду РВП аннулировать шавад, барои дубора ариза пешниҳод кардан ин муҳоҷир бояд 12 моҳ интизор шавад. дӯстони гиромӣ, аз ҳар яке шумо хоҳиш мекунам, ки камбудиҳои манро тариқи комментарияҳо ислоҳ кунед ва ҳамчунин аз таҷрибаҳои худ дар комментария чизе бинависед. ҳар як сухани шумо барои мо бебаҳо аст. биёед акнун мегузарем ба ҳуҷҷатҳои лозима барои гирифтани РВП ва муҳоҷир ба куҷо бояд муроҷиат кунад. хулоса протсесси гирифтани РВП. барои гирифтани РВП муҳоҷир як қатор ҳуҷҷатҳоро бояд тайёр кунад. муҳим аст, ки ӯ бояд дар аризааш маълумот оиди худашро бехато пур кунад. ҳамаи ҳуҷҷатҳое ки бо худ дорад, агар ба забони русӣ набошад, бояд тарҷумаи нотариалӣ бикунад, яъне нотариальный заверенный перевод, ва перевод дар Русия шуда бошад. вақтҳои охир тарҷумаи дигар кишварҳоро қабул накарда истодаанд. баъдан дархост дода мешавад ба УФМС. УФМСи ҳамон шаҳре ки муҳоҷир мехоҳад аз он ҷо РВП бигирад. ҳуҷҷатҳои лозима барои гирифтани РВП ба воситаи квота. якум, ариза барои гирифтани РВП. агар шумо гӯед, ки ин чӣ гуна ариза аст ва чӣ гуна навишта мешавад, мана образец ва инро шумо метавонед скачат кунед. ман дар описания ссилкаашро мегузорам. фаромӯш накунед, ки шумо бояд 2 то нависед ва ҳар дуяшро супоред. дар УФМС яктоашро худашон мегиранд ва яктои дигарашро имзою печат гузошта ба шумо медиҳанд. хоб, дуюм, 4 дона расми CUC ба 4.5. сеюм, шиносномаи хориҷӣ ва ҳам шиносномаи дохилӣ, яъне шиносномаи тоҷикӣ, нусхаҳояшон бо переводи нотариалӣ. чорум, аттестат, яъне шаҳодатномаи хатми мактаби миёна ва агар маълумоти олӣ дошта бошад, ҳам аттестат, ҳам диплом, нусхаҳояшон бо переводи нотариалӣ. панҷум, агар оиладор бошад, шаҳодатномаи ақди никоҳ, яъне ЗАГС, нусхааш бо переводи нотариалӣ. шашум, маълумотномаи тиббӣ дар бораи он ки муҳоҷир ягон бемории гузаранда надорад, сертификат дар бораи надоштани бемории ВИЧ ва ҳамчунин маълумотномаи духтур дар бораи он ки муҳоҷир маводи мухаддир истифода намекунад. нархи ин маълумотнома 2900 рубл мебошад. ҳафтум, нусхаи мигратсионная карта. ҳаштум, нусхаи регистратсия. нуҳум, квитансия аз пардохти боҷи давлатӣ, яъне госпошлины, ба маблағи 1600 рубл. пас аз овардани ҳамаи ин ҳуҷҷатҳо муҳоҷир бояд имтиҳон супорад. нархи имтиҳони РВП 5300 рубл мебошад. дар сурати аз имтиҳон нагузаштан, ин маблағ ба муҳоҷир баргардонида намешавад, яъне 5300 рубл сӯхт. хуб дӯстони азиз, биёед ҳисоб мекунем, ки РВП чанд сум шуд. 1600 рубл ин буд нархи госпошлина. 2900 рубли дигар ин буд маълумотномаи духтур ва маблағи имтиҳон, ки 5300 рубл буд. ҳамааш мешавад 9800 рубл. ба ғайр аз он маблағҳое ки шумо дар роҳ расход мекунед ва ҳамчун дар переводи ҳуҷҷатҳо. хуб дӯстони азиз, ин роҳест, ки худи муҳоҷир рафта ҳамин корҳоро худаш мекунад ва боз ҳастанд ширкатҳое, ки ҳамин ҳуҷҷатҳоро шумо ба онҳо медиҳед ва онҳо бурда месупоранд, яъне камтар ба ту ёрӣ медиҳанд, вале пули зиёд мегиранд, саркарда аз 40 000 то 60-70 000 рубл.
дониста бошед ки инҳо ҳам ту ба шумо ёрдам мекунанд. оё ба ту РВП медиҳанд ё не, ин ширкатҳо худашон ҳам намедонанд. ин буд дӯстони азиз каме маълумот оиди гирифтани РВП ба воситаи квота ки пешниҳоди шумо намудем. шуморо бори дигар таъкид мекунам ки дар вақти навиштани дархост ба дуруст будани навиштаҳоятон ҷиддӣ аҳамият бидиҳед то хатогие аз шумо нагузарад ки баъдан ин хатогиҳоро пайдо намудаву дархости шуморо рад мекунад. ва агар шумо ҳар чӣ қадар аз худ зиёдтар маълумот пешниҳод кунед, ҳамон қадар хуб аст. хуб дӯстони азиз, ин навор ба хоҳиши зиёди тамошобинон тайёр карда шуд. бисёр хурсанд ҳастем агар касе аз ин навори мо ягон маълумоти зарурие ба худ гирифта бошад. ба шумо хайру хуш мекунем дӯстони азиз. обуна шудан ва лайк гузоштанро фаромӯш насозед.